Аз 11 то 18 апрели соли ҷорӣ Душанбе мизбони мусобиқаи байналмилалии теннис миёни ҷавонону наврасон буд, ки дар он намояндагони беш аз 15 кишвари сайёра ширкат варзиданд. Ёдовар мешавем, ки солҳои охир Федератсияи тенниси Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон мусобиқаҳои зиёди байналмилалиро роҳандозӣ менамоянд, ки ин раванд ба рушди тенниси тоҷик таъсири хуб гузоштааст. Мусобиқаи мазкур дар кортҳои болокушодаи корхонаи воҳиди давлатии роҳи оҳани Тоҷикистон ва маҷмӯаи Тоҷварз баргузор гардида, рақобатҳо хеле ҷолибу диданӣ буданд. За победу в данном турнире игрок получит 30 очков в международном рейтинге. Также игроки борются в каждом матче, потому что не только победитель получает очки, а за каждый выигранный матч игроки получают очки в рейтинге Международной федерации тенниса. Поэтому накал страстей и борьбы в каждом матче, игроки играют до последнего розыгрыша, борются и стараются победить в каждом розыгрыше. 107 теннисбоз барои ҷоизаи асосӣ рӯи корт сабқат карданд, ки аз марҳилаҳои аввал то ба даврҳои интихобӣ 10 теннисбоз Тоҷикистонро намояндагӣ карданд, ки ин раванд ба касбияти варзишгарони тоҷик заминаи мустаҳкам мегузорад. Дар соли 2026 мо дар нақша нӯҳ мусобиқаи байналмилалиро гирифтем, ки айни ҳол ин дуюм ҳафтаи мусобиқа ки рафта истодааст, барои ҷавонони мо, барои аъзои дастаи мунтахаби миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон як имконияти хуб медиҳад дар ин мусобиқа иштирок кунанд ва малакаву маҳорати худро санҷанд. Дар имрӯз рақобатҳо хуб рафта истодааст. Айни ҳол рақами яки Тоҷикистон Сомон Амонов аст, ки як ҳафта пеш дар Ҷумҳурии Қазоқистон дар мусобиқаи байналмилалӣ ҷои аввалро сазовор гардид. Имрӯз айни ҳол Сомон Амонов дар як ҳаштфинал мебошад, ки мо умедворем, ки ғолиби мусобиқа мегардад. Тибқи тартиби мусобиқот бозиҳо инфиродӣ ва ҷуфтӣ ҷараён гирифтанд. Дар ин миён касбияти баланди теннисбозони Русия, Ӯзбекистон, Қазоқистон ва Беларусу Тоҷикистон фарқкунанда буд. Чун мо бо иштирокчиён ҳамсӯҳбат шудем, аксари онҳо бори аввал ба кишвари мо омаданду қисми дигар аллакай таҷрибаи бозӣ дар майдонҳои Тоҷикистонро доранд. Мне здесь очень нравится, здесь очень красивая архитектура, очень добрые люди. И, в принципе, здесь очень хорошая погода и вкусная еда, мне здесь все нравится. Я думаю, что тут довольно хороший турнир, тут пять кортов, на них удобно играть. Тут очень хорошие корты, хорошие люди, и судейство тоже хорошее. Ну, тут каждый соперник играет по-своему, и не могу сказать, кто сильнейший, кто слабейший. Кто-то может хорошо сыграть, кто-то может плохо сыграть. Так что посмотрим, как кто выиграет турнир, тот и сильнейший. Мне очень понравился турнир, могу сказать только положительные качества, так как само проведение, атмосфера, сама природа и отношение всех судей и главных судей было очень хорошее. Качество турнира было очень положительное, так как игроки относились очень серьезно к каждому матчу, несмотря на любой результат. Я вышла из группы, выиграла два матча. Сейчас будут смотреть по геймам и сетам. Барои теннисбозони мо бозӣ кардан бо варзишгарони кишварҳои мухталиф, ки таҷрибаи бештар доранд, каме мушкил ҳам ҳаст, вале имсол онҳо кӯшиш карданд, то зинаҳои ифтихориро соҳиб шаванд, ки ҳар як натиҷаи теннисбозони мо барои мавқеъ гирифтан дар сатҳи минтақаву ҷаҳон нақши калон дорад. Дар ин мусобиқа бозӣ дорам ва се давр гузаштам. Дар ин мусобиқа аз 15 давлат теннисбоз омадаанд. Ва ё хуб, хеле хуб бозӣ мекунанд, яке ман кӯшиш мекунам, ки дар ин мусобиқа сазовори ҷойҳои хуб шавам ва парчами Ҷумҳурии Тоҷикистонро бардорам. Ман хеле хурсандам, ки дар охирон мусобиқаи Ҷоми ҷаҳон ҷои дуюм буд ва ҳозир ман мехоҳам, ки натиҷаҳои бо хуб диҳам. Ну, организация хорошая, корты хорошие. Все мне, в принципе, здесь нравится, устраивает. А сейчас буду играть матч за выход из группы. Соперницы достойные, матч интересный и сильный. Кто из России, с ними побольше, ну, потяжелее играть. Победа в данном турнире дает международные очки и возможность игрокам развиваться, усовершенствовать свои навыки в теннисе, подниматься на самый высокий уровень и также занимать уже позиции на более высоких турнирах, участвовать в таких турнирах, как большие шлемы и все высокие категории. Я сегодня играю финал в паре. На прошлой неделе я сыграла финал в одиночке. Я заняла второе место. У меня была очень достойная соперница. Я проиграла в борьбе. И организация турнира очень хорошая. Все по времени, все соблюдено, все правила. Очень хорошие судьи, судейство на высшем уровне на этом турнире. Поэтому исключительно позитивные эмоции от этого турнира. Сегодня у меня будет финал в паре. У нас сильные соперницы, вторые сеяные. Мы первые сеяные, играем против вторых сеяных. Будет, я уверена, достойный матч, будет борьба, поэтому посмотрим результат. Ҳамзамон аксар бозиҳо дар кортҳои тенниси маҷмӯаи варзишии Тоҷварз низ баргузор гардиданд, ки дар умум имконияти инфрасохтории варзиши меҳан, махсусан дар риштаи теннис, барои мизбонии чунин мусобиқаҳои сатҳи баланд имконияти хеле васеъро фароҳам меорад. Аввал бозингаро бозиҳои квалификатсионӣ мегузаранд, баъд аз гузаштани бозиҳои квалификатсионӣ дар бозиҳои асосӣ иштирок мекунанд. Меҳмонон хеле хушҳол ҳастанд, ки дар кортҳои тобистонаи корхонаи ҳавои давлатии роҳи оҳани Тоҷикистон айни ҳол мусобиқа баргузор гаштааст, иштирок мекунанд. Ҳама хуб аст, тамоми шароитҳо ҳаст барои баргузории мусобиқа. Маҳз ҳамин иншоотҳо аст, ки мо тамоми мусобиқаҳои байналмилалиро дар ин ҷо баргузор гардонем ва тамоми варзишгарони ҷаҳон метавонанд биёянд, иштирок кунанд. Баъд аз рақобату нерӯсанҷиҳои 7 рӯза билохира нафарони арзанда роҳи худро ба марҳилаи ниҳоӣ ҳамвор сохтанд. Дар рақобати ниҳоии инфиродӣ миёни писарон яке аз чеҳраҳои асосии тенниси тоҷик Сомон Амонов бо намояндаи Беларус Иван Чернишев сабқат карда, бозии ин ду теннисбоз бисёр пуршиддат сурат гирифт ва касбияти баланди ҳарду ба хубӣ мушоҳида мешуд. Дар раванди бозӣ теннисбози тоҷик андак андак ба иштибоҳ роҳ медод, ки маҳз ҳамин чиз сабаби мағлубияти Сомон Амонов гардиду ӯ ҷои дуюмро ишғол кард. Турнир хороший, организация тоже очень впечатляет. Мне понравилось. Корты специфические, было сложно подстроиться, но справился. Финал хороший, оппонент тоже хороший. Все прошло очень хорошо, и мне все понравилось. Сегодня не мой день. Воқеан мо дидем, бисёр бозии хуб нишон додед, новобаста аз оне ки ҳариф пурқувват буд. Чӣ назар доред умуман? Имрӯз рӯзи ман нест, бой додум, бо мешавад, кӯшиш мекунам, ки бо натиҷаҳои хуб диҳам. Якум мусобиқаро анам хали мусобиқа буд, гирифтам. Ин мусобиқада қувват нарасид камтар. Дар миёни духтарон низ бозиҳои ниҳоӣ пуршиддат сипарӣ шуданд. Шаҳзода Артикбоева аз Ӯзбекистон бар муқобили теннисбози рус Яна Скоробогатова пирӯзӣ ба даст овард. Ин гулдухтари ӯзбекистонӣ солҳои қаблӣ низ дар доираи мусобиқаҳои байналмилалӣ ба Душанбе омада буд ва маҳорати хеле баланди худро нишон дод. Я выиграла этот турнир, и я считаю, что соперники были по-своему сильные, у всех есть свои сильные и слабые стороны. Финал был хороший, первый сет был сложный, второй сет девочка чуть подустала, я думаю, и я посильнее стала играть. И а корты сами хорошие, комфортные для игры, достаточно много их. Но финал я проиграла, я думаю, в силу своей усталости не смогла одержать победу на ровных мячах. Не так играла, как хотелось бы. Вот. Ну, соперница сильная, да, она атаковала много. И то есть с ней играть только в атакующий теннис, который сегодня, к сожалению, у меня не проходил. Вот. Но я думаю, в следующий раз будет хорошо. Организация мне понравилась. И я думаю, не раз еще сюда приеду. Дар бахши нерӯсанҷиҳои ҷуфтӣ миёни писарон Сомон Амонов аз Тоҷикистон бо Тимур Гардеев аз Русия бар муқобили ҳарифони худ аз Қазоқистону Беларус пирӯзӣ ба даст оварда, нишони тиллои ҷуфтиро соҳиб гардиданд. Дар бозии ин ҷуфтҳо воқеан мо набарди воқеӣ ва касбияти баландро мушоҳида кардем. Дар умум, тавре мураббиёни тоҷик мегӯянд, чӣ қадаре ки мусобиқаҳои байналмилалӣ дар Тоҷикистон зиёд гардад, онҳо имкон пайдо мекунанд, ки дастпарварони худро сафарбар намоянд ва касбияти онҳоро баланд бардоранд. Ҳамзамон ниҳоди дахлдори соҳа, Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон низ дар ҳамкорӣ бо Федератсияи тенниси мамлакат тасмим доранд, ки марҳила ба марҳила мусобиқаҳои байналмилалиро дар Тоҷикистон бештару хубтар кунанд. Шаҳзода Артикбоева аз Ӯзбекистон ва Марта Карс аз Қазоқистон тавонистанд бо бозии муҷаллояшон ғолиби рақобати ҷуфтӣ миёни бонувон гарданд. Дар ин ҷуфт ҳам мо шоҳиди бозии хеле олӣ гардидем. Ҳамин тавр, баъд аз анҷоми бозиҳо ғолибон муайян гардида, қадршиносӣ шуданд. Дар маросими ҷамъбастии чорабинӣ намояндагони Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши кишвар ва роҳбарияти Федератсияи тенниси мамлакат ширкат намуда, нафарони арзандаро қадршиносӣ карданд. Дар умум, мусобиқаи мазкур барои як қатор аз теннисбозони ҷавон имконият фароҳам овард, то сайқали маҳорат кунанд ва ҳамзамон холҳои рейтингиро ба даст биёранд. Барои рушди тенниси тоҷик бошад, чунин мусобиқаҳо заминаи мустаҳкам мегузорад. Ёдовар мешавем, ки ҳар теннисбозоне, ки ин ҷо муваффақият ба даст меоранд ва умуман аз марҳилаҳои гуногун мегузаранд, соҳиби холҳои рейтингӣ мешаванд.